салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали нави мо. имрӯз якчанд хабарҳои навро баҳри шумо пешкаш мекунем. Президенти Русия Владимир Путин дар Доғистон бо қаҳрамони сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов мулоқот карда, ӯро бо пирӯзиаш дар мусобиқаи UFC 242 табрик гуфт. имрӯз президенти Русия Владимир Путин моро бо падар пазируфт. вохӯрӣ дар Доғистони модарӣ баргузор шуд. вақте ки роҳбари давлат кори моро бо падар қадр мекунад ва моро дастгирӣ мекунад, пас аз ҳар ғалаба ман хеле хушҳол мешавам, навиштааст Ҳабиб Нурмагомедов дар инстаграми худ. футболкаи Дастин Порьер дар ауксион фурӯхта шуд. падар ва мураббии Ҳабиб Нурмагомедов Абдулманап Нурмагомедов эълон кард ки футболкаи Дастин Порьер фурӯхта шудааст. ёдовар мешавем ки пас аз муборизаи Нурмагомедов ва Порьер футболкаҳоро иваз карданд. Ҳабиб дар як нишасти матбуотӣ ният дошт ки онро дар ауксион фурӯшад. даромадро ба лоиҳаҳои хайриявии Дастин Порьер диҳад. футболкаи Дастин Порьер хеле гарон фурӯхта шуд, навиштааст Абдулманап дар инстаграм. тренери Ҳабиб Нурмагомедов Хавиер Мендес Фергюсонро таъриф кард ва гуфт ки хатарноктарин рақиб барои Ҳабиб аст. ҳар коре ки рӯй медиҳад тасодуфӣ нест, ин сафари ман аст ва он беҳамтост. ташаккур ба Ҳабиб барои ин қадар дарси душвор. бе ягон баҳона ва бе ягон дилсӯзӣ фақат ба пеш ҳаракат мекунем, гуфт Дастин Порьер. дӯстони азиз, ин буд хабари имрӯзаи мо. агар ки ин барнома ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайки комментария аётон наброрен, дар канал подписатсия кунед. хайр, то барномаҳои оянда.